ҷумҳурии халқии Хитойро оид ба бозпасгардонидани маҳкумшудагон, ки 13 сентябри соли 2014 дар шаҳри Душанбе ба имзо расонида шудааст, пешниҳод менамоям. Мақсад аз пешниҳоди шартномаи мазкур ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои шаҳрвандони Тоҷикистон дар хориҷи кишвар ва фароҳам овардани имконияти адо намудани қисми боқимондаи ҷазо дар ватани худ мебошад. То имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии халқии Хитой, ҷумҳурии исломии Эрон, Украина, ҷумҳурии исломии Афғонистон ва бо кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил шартномаҳои дуҷониба оид ба бозпас овардани маҳкумшудагонро ба имзо расонидааст. Инчунин масъалаи бозпас овардани маҳкумшудагон дар шартномаҳои дуҷониба оид ба расонидани ёрии ҳуқуқӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятӣ, гражданӣ ва оилавӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия, ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон низ ба танзим дароварда шудааст. Айни замон дар ҷумҳурии халқии Хитой 16 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, 9 мард ва 7 зан адои ҷазо намуда истоданд. Ҳамаи онҳо бо гуноҳи даст доштан ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор маҳкум шуданд. Аз шумораи умумии маҳкумшудагон 4 нафар ба ҷазои қатл, аз ҷумла 3 зан ва 1 мард, 5 нафар ба ҷазои якумра маҳрум сохтан аз озодӣ, аз ҷумла 2 зан ва 3 мард ва боқимонда ба муҳлатҳои гуногуни маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум гардидаанд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад 3 шаҳрванди ҷумҳурии халқии Хитой адои ҷазо менамоянд. Ин бо гуноҳи таҷовуз ба номус, қасдан расонидани зарари вазин ба саломатӣ ва муносибати ғайриқонунӣ бо воситаҳои нашъадор. Шартномаи мазкур дар қисмати бозпас овардани маҳбусон ва адои минбаъдаи ҷазо дар қаламраи ҷумҳурии Тоҷикистон хароҷотро талаб менамояд, ки ин яке аз хусусиятҳои асосии ин қабил шартномаҳо ба ҳисоб меравад. Моддаи 18 шартнома бошад, инчунин имконият медиҳад, ки хароҷоти ба вуҷуд омадаро маҳбус ва ё хешовандони ӯ пардохт намоянд, ки дар таҷрибаи имрӯзаи бозпас овардани маҳбусон аз дигар давлатҳо истифода